медони чира ҳозир мегум дар бораи як чӣ мегум нигоҳ кунед хафа шидан дар кор неста нигоҳ кун инаи акаи мо фруктаста бмв и американка барои ки ина ҷош да американко поворотник дора баллонша диди ҳамин наклейка ку баллонои нав вақте мехарӣ ку нав мехарӣ ай магазин дора наклейка мо намедонам барои чира ира наклейка кардагиянд барои чӣ ҳозир дар шумо нишон метим соли ҳами баллона мегум ҳозир мегум соли ҳами баллон 2021 инаҳа 2021 баллон 2021 шуда бошад чанд сола шуда ки уже 21 бошад 3 сола 4 сола шуда инаби лисияй якаймо задагия инера ки чтобы шумо бине бо инаи тангачара би бо даҷа тангача загия бо даҷа тангача загия инамихе ями рекламни ходайда миёй уқа наме фаҳмӣ мегӯй о и баллонаш даже наклейка кард ямқа тезеш мехарӣ ки хонатон мерай баъд проблем сар мешава неверам краска кардаги дисти до такой степени малярщико хизмат мекунад нау дискара куни пилника краска мекунад даже